Ассалому алейкум, брадар азиз. Шумо дар канали Добрый Таджик. Имрӯза барномаи мо рости якумбора дим бора уже снимат мекунем, интервю мегирем ай одамое ки боли мош гуфти русо ки известни дар YouTube, дар кино, дар спорт, дар ҳамаи чизо. Мақсад имрӯза дар меҳмонии мо акаи Хабибулло ва Ибодуллои мо Махач Ибодулло акаи Хабибулло ки воситаи чӣ мебаранд канали YouTube доранд, Голос Мигранта. Хостам ки имро даъват кунем дар интервю, чарчах кунем ки ягон камтар ай ҳаёти ё бохабар бошем, бо хубтар мешавад. аввал ба ҳамаи бародару хоҳаро ва бо салом мехмона мерасонем. баъдан ташаккур ки даъват кардем. Махач дондам ташаккур ки омадан моро компания бигем составит кардан. хеле хурсандем ки даъват кардем. салом алейкум тамошобинони муҳтарам, хай ҳамчунин хуш мешавем ба гапҳои акаи Хабибулло. ташаккури зиёд аз замин то осмон миннатдорем ки мақсад хай даъват кардем. ташаккур гуфти гапҳо. мегзарем ба ака қисми барнома бигем ки якум савол дуюм савол нестам, хеле савол метам бе якди мақсад ки савол метем. Савол аввал сар мекунем акаи Хабибулло ки ака камтар ай бораи худтон нақл мекардем. чихе бигем ки шумо ака қатъи шумо ма шахсан ай ами карантини ами сол шинос шудагем. Пеш ай мақсад как шумо ютуберен. Предприниматель, ютубер, ҳама чи хуш мешавад, правильно? Камтар шумо нақл кунен ай бораи пеш ай Голос Мигрант будантон. Шумо ки буден? Агар хубтар бошед ай кӯдаки сар мекунед. Ай ҷоин шумо зода аз хурдӣ нақл кунем. агар мо дар ноҳияи Файзобод таваллуд шудем, дар марказ район, дар район меганаш район. баъдан аз хурдӣ ҳар хел бизнесҳоро мекардем. чӣ хеле ки бисёр дӯстон ҳастанд, бародарое ки бизнес чойхона ҳамин кора доранд, қатишон мешинем суҳбат мекунем. ҳамаш қариб дар кӯдакиҳо пакет фурӯхтагиянд, ё ин ки семичка фурӯшӣ, пирашки ҳамин хел дар бозоро гаштагианда. мо ҳам ҳамин корро мекардем. ҳамин яке ай фундаментҳои ки мо характеро ҳамин хели аз савдо кардану баъзе чизҳоро дорем. ин ай ҳамун вай меша сарчашма мегира мақсад. баъдан ин характери одама камтар бақувват мекунад ки одам ай кӯдакиш азоб кашидагӣ боша, невдача рӯзои мисол сахт гузарондагӣ боша, пухта мешавад мақсад. эркача калон нашавӣ хубай. баъдан баъди хатми донишгоҳ дар банкҳо кор мекардем. дсе банк, чун дар давраи донишҷӯимон интернет кафе доштем. бо ҳар хел корҳои ҳар ҷо рафта параболитики антен соз мекардему. чандта марказҳои барои балансгузаронӣ доштем. мақсад ҳамин корҳоа мекардем. дилер будем, дилер доштем. баъдан ҷойҳое доштем ки барои мардон дар мошиношон mp3 плееро буданд ку баланс музика мепартофтем. ҳама корҳоа қариб ки мекардем. он вақт бояд намун телефони китайс ки биромадагӣ буд 4-5 калон карданги динамик мехонд. ҳамуно дар интернет пайваст карда намешид. ҳамуноро мо метонистем карда интернет пайва. ҳама қариб пешмон меомаданд ки ҳамин корашона бикунем. оста калон шидем, корҳои навда часпидем, билет мефурӯхтем. 4 авиакасса доштем дар Тоҷикистон. баъди оста ютуб пайдо шид. мо дар ютуб гузаштем, ҳамаша ҷамъбаст кардем, омадем Россия. хуб ай соли чанд шумо дар Россия нака? соли 2017 охирш моҳи ноябр 2018. мақсади кушодани ами дар ютуба мақсад кушоден шумора чихе бигум ина мақсад чихе ма ютубер шидам, мара ҷурон гуфтанам хеле хуб шумо мақсади ҳуи кардани ютуби шумо чӣ буд ва именно чӣ ба именно дар Голос Мигранта названи мақсад каналтон Голос Мигранта ку и ҳамчунин шумора бисёр одамон как Голос Мигрант мешиносанд. дар ин савол дар канали акаи ҷобир ҷавоб додем. просмотри кам гирифтем. фикрам бисёри бачаҳои шумо дидагӣ нестанд. хай коротко ҷавоб метиҳам. ростигап вақтҳои охирон бизнесҳои дар Тоҷикистон авиакасса буд. 2013 сар шид гардондани бачаҳо, яъне ки запрет на въезд ҳамон вақтҳо сар шид. 2013 ҳеҷ ка намедонист ки чӣ гап аэропорт бачаҳоро мегардонданд.
баъд мо гуфтем барои чӣ мегардонанд, сабабиш дар чие. баъд оҳиста қонунҳои муҳоҷирата омӯхтан гирифтем. Ягон нафаре ки дӯсто буданд билетхарӣ мемоданд ҳамода мефаҳмондем. Ҳаму одновременно ҳамаша рӯз ма канал шодагӣ будам, номиш Тач Сайнс буд, таҷикская наука. Унҷа мо дар бораи технология гап мезадем, компютеру, пешравию, самолету, ҳамин ягон чизои нав мақсад. Просмотр намегирифт. Баъдан як ду видео кардам дар бораи запрет, виз, барои чӣ мемонанд қонунҳои муҳоҷират. Масалан, Таджик Россия омад, дар чанд рӯз бояд регистратсия кунад, дар чанд рӯз бояд патентча биспорад. Аввали чизоро мардум кам медонистанд, ҳоли пур шид ба ки мардум да маъқул шид. баъд ай вақте ки мо Россия омадем, каналмона ай Тач Сайнс Голос Мигранта ном кардем, чунки мо хостем дига пурра дар хизмати муҳоҷиро бошем, пурра қатъи муҳоҷиро сару кор дошта бошем. Баъд ҳозирам ки ҳамия дар канали мо ма намехоҳам ба иззати нафси ва бачакое ки пранк мекунанд, мисол мусиқӣ доранд, ба иззати ва намерасим. ҳар кас направлени худша ки дора. мо кӯшиш мекунем ки ай ҳамин мавзӯъ нароем, фақат мавзӯи мо оиди муҳоҷират боша. мақсади ахборота ё ки кӯмак ба мардум? бибинед, дар ҳақиқат вақте ки ма авиакасса доштем, ҳама ҳамсоёмон, ҳама рафиқон, ҷуроон ки Россия меомаданд, бовар кунед вақте ки билета мефурохтумшон, ним соати дигар қариб мехабидум, насиҳатшон мекардам ки дӯстои азиз, вақте шумо Россия мерен, основной бачакои 17-18 солара. ма усу бисёри баъд нигоҳ кардастам, инҷа дар бародармон Саъдиҷон Шитагиай, бисёр одами хубай, ба кам-кам ҳамудам нигоҳ карда гап мезанам. ана мегуфтум ки нигоҳ кун дӯсти азиз, то синфи 11 гира дар хона ранги кӯчагӣ гап занем, як дарди сари ҳамки аст, фақат меоранд ту мехӯрӣ. яъне ки бетирам хонагиҳо зинда мемондаистиянд, зиндагишона бурдаистиянд. ҳамин ки рафти Россия пула камтар равон кун. адал шувам хе бетирам хӯрдан мегиранд, ёфтан мегиранд. Ҷамъ карда ягон хеле соҳибкор шавед, ягон хеле бизнес кунед. Алон ки ман худам Россияро дидагӣ набудам, ман наомада будам Россия, но ҳам хеле маслиҳатшон медодум бачаҳоро. баъзеҳош мекардам, баъзеҳош ман ҳамаша рӯз ҳам авиакасса доштум, ҳам дар Ориёнбанк ходум айтишни кор мекардам. сумошон ама дароӣ мекарданд, ҷамъ мекарданд, ба меомаданд мегирифтанд. хулоса ма намехоҳам паст занам падару модаромона, уно садқаи миллиард ҳастанд, вале ба ҳар ҳол вақте ки мо бебаркаш равон мекунем, бинобар сабаби надоштани мафкураи бизнес, падару модарои мо пулои моро расход мекунанд. Пул ки зиёд шид мегиранд, як штора алиш мекунанд, абои маъқулшон нашидеста. Агар бестем хуштар фикр кунем, дар дуруи деволои андова калон шидем ҳамамон. Ҳеҷ ақлем роде. Ман дар дуруи ҳамхали хонаҳои нимколаремон калон шидем. Беақл нестем. Ман бигзор додарои мо, ҷиянои мо ҳам дар ҳамхали хонаҳо калон шаванд. Вале ҳар рӯз, ҳар сол, ҳар моҳ ремонт кардани хона маънӣ надорад. вақте ки мо пулоро хона роӣ мекунем, ово мегиранд, расходш мекунанд. баъд бечора муҳоҷир меояд, зан мегира, баъди зан гирифтанаш давоми зиндагиша ба қарз мегзаронад. мақсадам хеле насиҳатошон мекардам ки пула ҷамъ кунед. ҳамаи характерҳо дар мо буд. вақте мегардем ба саволи шумо нав ҷавоб медиҳем. канали Голос Мигранта на фақат барои хабарҳо буд. мо якчанд проектҳои бақувват доштем, аз ҷумла ишғоле ки Саидмурод давлат фамо даъват кардем ва 3 рӯз дар Россия тренинги бесплатно гузарондем барои мафкураи амин бизнеси бачаҳоро баланд бардоштан. ин проект ҳайф мешид вақте ки ма 10-15 ҳазор подписчик доштум. может бед тамошо мекарданд 15-20 ҳазор одам. ман ҳамира нависта мондам ки баъди як сол ман хали проектҳо мегзаронам, яъне ки ман мехоҳам ки мардуми мо ҷорубу лапоткара партоянд дар бизнес гузаранд. алҳамдулиллоҳ ҳозирам хеле шид. мо 2 сол пеш гузарондем тренинга. ҳамон бачаҳое ки омада буданд, ман намехоҳам шуморо пас бизанам бародарот, арқат ҳамин хел буд. курткаҳои ғавз, патинкаҳои калон дасташон, мавори ришошон давидагӣ меомаданд ва ҳозир бисёроша мебинам туфлиякҳои хушрӯб шудагӣ, лак задагӣ, свитер, уже пиҷама, мода кардагӣ меоянд. мегӯм ҳамаман дигар хелаку да бале мега бародар 2 сол пеш ҳамун тренинг мода таъсир кард, баъд ё чанд дигар чизҳоро гӯш кардем. яъне ки мо тамоман раҳомона алиш кардем, вале ҳамаш бизнесменанд, ҳамаш соҳиби баъзе короанд. мақсад саволи додӣ ки барои хабарӣ ё барои ягон дастгирӣ, барои дастгирӣ албатта ба хотири як чиза алиш кардан. вақте ки моро 20 минут гӯш мекунанд, тамошо мекунанд, ҳаёти як одам алиш намешава, умри 10 минут вақти ҳамон одам дар рӯпарои мо ҳайф мешава. ман ҳамин чизро росту як қабул надорам. барои ҳамин хотир видеоҳои ҳархела ма пешниҳод намекунам, худ таърифӣ нашава. дар рӯзи баъд чи узр бачаҳо. ҳамин хела мақсад. хуб, мегзарем ака камтар ай бораи Ибодулло ҷон, салом алайкум абрига.
Ибодулло камтар хош буд, барои хақиқат як блог абзац сабдем. Камтар ига хубтар мешид ки ай бораи худат камтар Ибодулло ҷон нақл мекарди ба хотире ки шахсан ма қати худат бисёр кор кардагем ки ман намедонам историяи тира. Камтар 2 сол вақт ай бораи ҳаёт, ай ҷои мақсад ҳаёт чӣ гузаштага то Россия омаданта дисес нақл кунем. Салом алейкум, боя бурдия мақсад ма таваллуд шудем дар шаҳри Сарбан, вилояти Хатлон. Ноя Қурғонтеппа. У тарафаш, ҳар 2 километр қилонтарай. Бисёриё ҳам хеле намедонам мақсад хуб мекам дар Қурғонай. ҳамонҷа хай таваллуд шудем, калон шудем, тамом кардем лицейда бо баҳои аъло, дохил шудем душанбе мақсад пединистуд забони факултати забони англисӣ. уҷарам тамом кардем ва ҳамин моменти студентида ман репер будам мақсад баъди синфи 11 мера ки ҳамин моментҳое ки ҳамин синфи 10-11 будем кам кам хали ҳаваси репхонӣ пайдо шудаги буд. хали бачаҳои чӣ хела гӯш мекунӣ сусе хали ҳаваси репхонӣ пайдо шудаги буд не ки намекардам мақсад дози мегуфтам мақсад вақтиш нест дола просто хали гӯш мекардам ки хидам ба хидам репаи он каса мехондам. баъд вақте дохил шудем аллакай ба охири якум курсида баъд якам хай рафтем сар кардам репхонида. баъди сеюм курсӣ аллакай кинои мирзо ташкил карда будам уда бозӣ кардем мақсад ки камтарак хай шигри худо мақсад нас қабул кардам Мақсад ки публични шуди, боли публич шуди. Боли мени короче гуфтанаи маладес хай нормали рол буд ки сай баъдиё ба хай донишгоҳро тамом кардем кинорам ҳамаша ҷамъбаст кардем кинорам просмотро хай нормали дошта 20,000 боло мегирда мақсад баъд хай донишгоҳро тамом кардем ба гуфтем мақсад беяд браз накардем ҳамин ҳаёта мақсад рости гап ба ҳамин сайёҳатам бисёр нағз мебинем ман қариб ҳамин вилояти Хатман любои шаҳр гаштагем ҳамин пиши лицеи олимпиада озмуно любои шаҳраш мерафтагем. баъд хай мақсад омадем мисол душанберам дидем мисол саман баъд хуҷам ҳам мақсад дига ба ҳамин чизо мехостагим ҷои даркорӣ ман рафтам дидам донишгоҳ тамом шуд гуфтам Россия рафтам даркора навхали тупак гуфтам мақсад отақ хай короче ман мерам Россия хистам омадам. ҳозир бигем Ибодулло хай ҳозир бисёртар Махач мегум дар видео барои ки ҳаматра Махач мешнаса. Тира ҳозир гуфта актер гуфтам боша ёки репер ба хотире ки дар канали Таджикистанец кор мекарди хай фаъолият мебурден хай чӣ хеле маълум ба ҳамагон ки канал гум шид. баъди он ту ҳозир репер ёки блогер? ҳозир репер барои ки мақсад вақти карантина буд пешниҳод шудаги буд ки ҳам каналро ҳамкорӣ кунем хай блогерӣ кардам мақсад актер моментида буд ки дар кино бозӣ кунем мақсад ҳозир чиста мақсад ман баъди корам ҳам кор мекунам шабона миём то обед хоб мекунам баъди обед мерам пай записи клипи репом ям марди чилу чанд ҳунара меояд фақат ҷамре беҳтарин насиб боли дар канали чӣ мебурая фақат далё кард номи канал ҳамонҷа короче хай беҳтарин Махач ҷон бо мегзарем ака бо камтарга ҳамсуҳбат мешавем бо кай Хабибулло ака охирон вақто дар канали шумо вақта шумо вақтон гап мезаден охирон вақто видеои мебуроянд ки тоқа озвучкай и мақсад ки и ахбор мешавад правильно тоқа озвучкай сабаби ҳамин дар чие аввал ки шумо фақат худтон хушу мефаҳмондед халқда ҳозир озвучка мемонед сабаб дура сабаб як бародаре ки дар радио кор мекунам дар Москва радио ба забони тоҷикия инавар сабабе ки баъзе хабарҳое ҳастае ки хабарҳоро шарт нест таҳлил кардан яъне ки бо фаҳмондан агар ягон қонун мебирояд ва қонуна камтарак сода карда фаҳмондан дар кор барои бачаҳои мо ҳарчанд ки мефаҳмидагиҳо бисёранд вале бо ҳастанд намефаҳмидагиҳо барои ҳамоно мо ҳамхел сода карда мефаҳмонам мақсад о хабарҳое ки ҳастанд и бародар ман хостам ки кор кунад дар канали мо ҳамин хел пешниҳодш кардам ки ҳамин давдуруни видеои ва ҳам реклама ҳаста ҳамин чанд қайд ки кор мекунам монетизатсияш ҳар як ролик то заихи буд ма дар ягон чиз дар кор нест ҳамин хабарота дар подписчикои морам пешниҳод кун мақсад чунки дар о радио на ҳама радио гӯш мекунанд радио як чизе ҳастае ки як соати муайян дар сарш метиҳанд вақте ки муҳоҷир шавай кор мебиҳевай радио мумкин эфирш рӯзда боша ҳамхи ҳаст ҳамун хабарҳоро барои чӣ бачаҳои мо нафаҳманд бигзор бифаҳманд баъзе ҳода маъқулай
ягон хабарое ки меброянд ки фаҳмондан дар кор мардумда ҳатман худам навор карда барои бачаҳо иншаалло хушрӯ карда мефаҳмонам, вале ҳамон хабарое ки вай бародар гап мезана ҳайф нашаванд гуфта. ба ҳар ҳол вайам мекова интернета ин сайт медуроя вай сайт медуроя мекова материал тайёр мекуна барои муҳоҷироай бигзор дар шабакаи Голос Мигранта боша, темаҳошон сафпадат мекуна ва аю чиз ма дар ягон фоида нест. мегумам хел дурӯғгӯи бадам нашем. Фоидааш чамие ки мо аввалаш дар алабума кам реклама мекунем. Амиқа фоидаи беҳтарин. Бародарам ягон 4 танга кор мекуна, зиндаги ваям беҳтарай. беҳтарин. Оз хеле шумо гуфтаен дар рози гуфтаен компания алабум. Хеле бисёри тамошобинои мо намедонанд дар видеои шумо бисёртар ами рекламаи компания алабум дида мешавад ки хеле одамо намедонанд. хубтар мешавад ки агар мозма представитель кунам основатель ами проекти алабум ки ози алабум гуфта ака мо сайтро дар назар дорем ки ин чӣ намуд сайт аст пример. хубтараш ки ака худаш шумо худтон нақл кунен основатели ки акай Хабибулло дар каналаш мақсад го алабум реклама мекуна ин хучон ҳастанд. мақсад хучон бо як ду бародари дига ҳастанд ки камтарига бораи алабум компания alabum.com маълумоте никака мақсад чӣ хаме пайдо шид, як ҷо идея алабум пайдо шид ва шумо чӣ корҳоро дар алабум мекунед? вақте ки муборизҷон қати мо вохӯрдем аввалин бор мубориз омадан офис бисёр бачаи хубай ма як бор вохӯрданда аллакай характерош сахт маъқул шид, бачаи оромай. ма бинобар сабабе ки худам айтишник будам, телефонҳоро нағз мефаҳмам, компютер ноутбуки чизоро хуб мефаҳмам. ма мехостам ки як канали дига дошта бошам, электроника боша, вале дидам ки мубориз ҳамин темаро пеш мебара. якҷоя маслиҳат кардем, ба фурӯши телефонҳоро ба роҳ мондем бо номи интернет магазин роҳнамо, шабакаи мубориз қати роҳнамо мондем. як муддат кор мекардем. роҳнамои калимаи тоҷикия, узбеко, қирғизо дигар миллатҳои калимаро намефаҳманд. мо хостем ягон чизи нав кунем. баъдан остоиста дар байни мо умедҷон пайдо шид. умедҷонам бисёр бачаи хубай ва ӯ сайт месоза, арт галери ҳамин чизоро нағз мефаҳманд, таҷу дизайн ҳамин чизоро. как раз нафаре ки дамо намерасид. баъд мо хостем ки сайтмона як хеле кунем, ҳама фаҳманд ин чияй. ранги алиэкспресс ки дар хитой аста, хитой ҳама борҳоро ёфта мешава. мо ҳам хостем як амихали маркетплейс доштагӣ бошем ки ай Россия ҳамаи борҳоро ёфта шава дар сайти мо ки Тоҷикистон барем. барои Тоҷикистон равон кардан муда мушкилӣ нест. транспортни компанияи одамои худмон ҳаст, осонай модароӣ кардан. единствени ҳамин площадкаро сохтан дар кор буд. мо хостем ки алиэкспресс ҳаст, мо алаэкспресс кунем, монанди ҳамон ягон чиз кунем. уш нашид алоэкспресс, алибобо экспресс, ҳамин ҳазор намуд кофтем, нашид саромон ки варам кард, алабумш мондем бирафт дига. дига мо ин маънӣ надора. ва ҳамон алабум ки мондем, ҳамон бум дута чашмош ранги бум аст. ҳозир дар оянда чандта ниято дорем ки ҳамон бум қати як чандта хали мултипликатсия ягон чизо бисозем. мақсади бум мо нарха арзонша ёфта ба мардум пешниҳод мекунем, даже дар шавирам. мақсад ки мехоҳем ба ҳамон калимаи алабум мондагимон аввал спонтан номаш мондем, остоста ҳамонда мувофиқат мекунем. бум як чизе ки дар шав мебинад кураи дура. моро ҳам бачаҳомон шабу рӯз бедоранд ва кӯшиш мекунем ки тамоми борҳоро ба нархи арзон ёфта, тамоми бизнесменои Тоҷикистона бо бор ҳамаи намуди боро дар оянда таъмин кунем. мақсад ҳамин айда мақсад. хубтар мешид ки агар боли оз дар рӯи экран силкаш мебурад, боли подробна одамо чон бидроянд тамошо кунанд, бо хубтар мешаванд ки хай то што шумо дар мақсад электроника, телефонҳо дар кора бисёр чизо доранд дар сайт чон бидроин тамошо кунед. хубтараш назарҷон озир ин компанияи мо ранги маркетплейсе, масалан ин агар Махач кроссовки мефурӯшанд, метавонад кроссовкиша биёрад дар сайти мо мона. оператори мо айтани и одам ҷавоб мегӯянд, и лишни коргар намегира, офис намегира, аренда наметия. ҳамихел любой бизнесмен ки бори худша дора меора борша офиси мо да мемона. мо дар сайт мо мемонем. барои ягон маълумотҳои иловагии оператори моро занг мезананд, курьерои мо доставкаш мекунанд. ҳамаша кори мо мекунанд. бизнесмен ай сараш соқия, фақат бояд борш качествени бошад, бояд ҳамон нархе ки мега соответствовать кунад.
главный мо бояд якам гап нашнавем. Ҳамаи бизнесмено остоҳиста қуш карда истем, чун аллакай инструментҳо ҳаст дар уҷа, баъзе формаҳои спортӣ ҳаст, ай дигар бародаро ҳам хел зиёд шидестанд партнерои мо. Беҳтарин. Значит, компания Алабума, так бифаҳмем, ай 3 нафар аст, правильно? Бале. Ранги ВКонтакте создавачда ай 3 нафар буд. Грузин, арменин, рус. Аҷа 3 бародари тоҷикмо компания Алабума ташкил кардан. Беҳтарин. Ака мегзанем ба ҳамин шуд бизнес гузаштем. Як саволи дига ҳами ака Ибодулло бутем ки Ибодулло ҳами бизнеси шумо дар ҳами фақат алёк як страничка дошти ку дар Инстаграм. Кроссовки мефрухта Исуса. Ҳами чӣ шид? Ҳами рафтеса тозира? О, мақсад страничка тозира ҳаст. Ё не ки ма пауза дамондамаш барои ки кор бромадам. Учене ки мақсад ма курьер кор метадам рӯзона. Ма возможност доштам ки мақсад курьер мисол заказа мегирам, раҳбара мешинам, бо реклама мекунам, қатим клиенту чақ-чақ мекунам, мисол нақл мепурсам. А вақте кор бромадам уже кори постоянный мақсад дар ҷо мешинем, хали кори ки свободное время надори. Баъд временно не работаем, нависам дар болои ҳамон страничкаҳо, пауза моша насиб боша рӯзои наздик баам хали сараш мезанам. Беҳтарин. ҳатман бахшиш пеши гапта бо қатъи пеши ака Ибодулло ҳатман дар страничкаи ра мемонем ва Насиб. ҳамкорӣ мекунем. Насиб. Сабаби восстановить кардан, чӣ гуфтем, восстановить временно не работаем, восстанавливаем. Сабаби восстановить кардан дар чӣ ай? Сабаби восстановить карданаш карош ҳами ушаве ки пейнтболбозӣ рафтем, занг задем мақсад як ҷоя рафтем, баъди ӯ интервю доштем. Ма ҳамонҷа акай ҷобира якум оридем, акай на умедҷону, акай на бародарои бачаҳои мора. хайм шуморо мешнохтам, тамом ҳам баъд 6 сум интервюро гӯш карда ки ҳам ҳамонҷа бизнес кейса мақсад ҳама и алабум ҳам ҳамонҷа хали хушрӯ фаҳмидем ки вай www алабум будай сайт гуглда мезанӣ вая. Баъд мара гуфтан акай ҷобирам гуфт ки мақсад ки биёлу чӣ мақсада чема ҳами чӣ кору кардана ҷан дошта бошам, ман спонсорот мекунам, кор кунам. Инвестор мешам гуфт карочи ҳамкорӣ мекунем, ман традатсион тами просто пеш барам чита иншоалло канал мешам, ба марам уже бо завқум пайдо ши. Аки ман завқу мурдагӣ набуд бо мақсадо. Не ки и уже бо як мотиватсияи дига дода, деле ки насиб. Беҳтарин хаш дад мекунем ки хай кроссовкаи беҳтарина ай сайти фақат алёка ё ин ки алабум да мепартоем, алабум даставкаш хай заказ кунем. Мегзанем ин савол ба Меша савол дада ки дар ҳарди шумо мақсад аввалан ака Ибодулло ҷавоб диҳад, баъд Ибодулло. Ака Ибодулло дар зиндагӣ коре кардагиен ки ҳамин кортон норозиен. Масалан шумо дар назар доред ягон кореро ки ба умед ҳам кора мекунӣ, баъд пушаймон мешавӣ. Обшум жизни сам хато мекунам. Ман фикр мекунам ки мо ҳама бандо ягон ошибкае дорем, ҳамамон дорем. ҳале ҳаста бисёр корҳо ҳаста ки ҳоли сад афсӯс мехӯрем барои корои кардагимо. ҳаста ну ҳамаира дар ҷа гуфта намешавад, барин ки бисёр корои хато кардагием. Мақсад ҳар як коре мекунем ки ҳамаи ҷиҳати одоб, ҳамаи ҷиҳати ахлоқ, ҳамаи ҷиҳати ислом ҳама тарафа пушаймонем ва умед мекунем ки дигаи корҳоро такрор накунем. Кӯшиш мекунем ки коре кунем ки мисол нафарое ки ягон зарара мо дида бошанд дар оянда моро бубахшанд ва худованд моро бубахша барои корон. Нафарое нест ки гуноҳ накарда бошанд, фақат чӣ хеле ки меган пайғамбаро бегуноҳанд. Ҳама як коре ҳаст ки хато кардагиай ва ҳама меган ки фақат рӯзаву намоз пушаймонӣ надорад, дигар ҳамаи кор қариб пушаймонӣ дорад. Беҳтарин. Ибодулло ҷон кор ягон кар карда бошӣ ки дар ҳаёт ма ҳамин чӣ хеле ки недавна як кор ҳамин дар сарам зада будам, коре ки хатоӣ карда будам. Мақсад гуфти ака Хабибулло ки ҳастанд корҳое ки мисол намешавад гуфта публично чизи лично худат дар биднаю чаймон шудагӣ, но ҳаст бо корҳое ки мақсад метавонӣ бу ки як аз дига мисол ҳамин кори тира накунам, мисол кор мешавам ҷавоб кунам. Леки чота ҳозир ҳамун ошибкаам ба ёдам наомад дастаида, масалан недавна ба ёдам задагӣ буд, хай ягон яке бо ба ёдам занам, мумкин ба ягон ҷои дигар ба фақат я алоку мегатам. ака Ибодулло компанияи алабум ҳама дар бисёртар барои бизнес гап задем, ҳама дар интереснее ки обороти
як моҳа компанияи шумо чанд қадар ай пример? оборот яне ки гуфти якай ҷобир шумо дар назар дорем фоида неву оборотша общий сумма пуле ки мо да мегзаронанд мо бори бачаҳоро мегирем равон мекунем бале хела яй тақрибан нигоҳ кун назарҷон баъзе вақт меша бачаҳо ай душанбе ай мо оптум бор заказ мекунам якташ қариб ба 1 миллион заказ мекунам мешавад ки яхе рӯз то бегара фақат аму через алабум дона дона мефурӯшанд ку операторон мунҷо метавонам хеле аку як моҳуш як рӯз як вақт 1 миллион мешавад бо рӯзое ки намешавад хай агар 20 телефон фурӯшанд агар тақрибан 15,000 ам хеле боша 300-400,000 то мехарада мисол мо мерем мехарем барои бачаҳо равон мекунем ва мо да пулашона мегзаронанд хеле баланси амун дури корхонаи мо то мехӯрдагӣ яхе рӯз 1 миллион яхе рӯз 400-300,000 но фоидаш беҳад камай ма баъзе вақт ами бачаҳомон калононеву бачаҳое ки бо ҳастанд ки номошона намедонанд мо каманда мо калона қариб як 8-12 кас ами ҳастанд кор мекунанд мақсади ма умеҷон мубориза бисёри бачаҳо намефаҳманд ки барои чӣ мо иқа кам мемонем қариб ки ба зур сар ба сар мешем барои баъди плей офиса додан расходеро ҳапшондан ҳамин чизода но зато қариб ки саховат корҳон душанбе қариб ҳамашо аз як оптум мегиранд нархҳои мо махқулаишон беҳтарин мақсад оз агар бигирем обороти компанияи шумо агар минимально ҳисобиш кунем дар як моҳ зиёда як 20 миллион астай но прибыли компанияи шумо беҳад камай мақсад ки шумо камтар нарх навои арзонтар мемонед ба ҳамин хотир обороти як моҳа средни чиш 20 миллион ай общий доходи агар бигем чистиш камтар ай бисёр бародаро ки тамошо мекунанд видеоро одам интереснее ки шумо чӣ совет дода метавонед ба одамое ки мехоҳанд бизнес бираванд мақсад хеле гуфтем дар аввал бел лапоткара партояна соати бизнеса гузарананд камтар як сум ҷамъ кунанд бизнеса сар кунанд ягон дусе совети шумо беҳтар мешид ки шахсан худмам ами чизора гӯш мекунам ака ки назарҷон ма аввал рости гап шармам медорӣ ки бо хеле уровни паст қати ягон каса совети чунки подписчикои хитам бачаҳои калон хита ман медонам ки акои бизнесмен бисёр тамошо мекунанд агар ягон гапое ки дар назаршон ранги доногӣ бутова ман узр мепурсам аввал нафарое ки нав сар мекунанд ман совет метиҳам ки агар коршон доставка боша қарз кор накунен якум совети бизнес яка пирум падари ма ҳамхи мара гуфтагия ки бахшиш зиёд падари ма гуфтагия ки бачаам бизнес кардӣ қарз қади бизнес накар правильно якумш ки қарз дар назар дорум ду паҳлуша қарз гирифта кора сар накунен баъдан бортона қарз натен максимум кӯшиш кунен ки без вложений ё ки вложение кам қати кора сар кунен масалан ягон точкоеро биёвем ки ягон хел қад шумо маслиҳат кунен договор кунен ягон хел шумо да бор бутиянд шумо барем бифурӯшен баъд масалан ягон чиз хариди 10,000 мефурӯшиш мисол 800 сумта мегирим ёри 10,000 вая мети 800 сум кор кардӣ бе ягон хел вложений ҳозир бисёри бачаҳо кушодагиянд дар вконтакте дар ҳамин ҷоҳо баъзе интернет магазинҳои худшона ки меоянд ай люблино ай садовод мегиранд мебаранд мефурӯшанд баъд меоранд сумира метиҳанд намедонам ягон хел контракт мебанденш паспорт қати копияша ягон хел залог ягон роҳи оста шумо да доверия медироен ао бачаҳое ки мисол аллакай точка доранд магазин доранд чем ягон масалан чира бугум наушнига допустим чем як модели наушник 10 дона ё 20 дона харидана дутаи ҳар як намудуш харидан дар кора мисол 10 намуд вақте ки клиент меояд шумо агар оптум кор накунен розница мефурӯшен клиент вақте магазини шумо мебиёяд мебинад ки витрина пурай вай намедонад ки дар склади шумо нест ҳамун чиз камай допустим вай якам ки боша ай витрина мефурӯшиш мерава вай виборша меёва вақте ки шумо складтон пурай ая модел ҳамун як донаш кашол кардаги дар ҳамунҷа меояд мебинад какта скучна витринатон кама ҳичи надорӣ ва меброя мерава и гапҳои мара даже мумкин бисёри бизнесменоли
биханданд чӣ таҷрибаи кадом чанд сола шунай мо барои новичок гуфтем шумо маслиҳатҳоро додастам нав сар кадам бизнес бисёр пасти баландӣ дора шуморо бисёр вақт намешиносанд шуморо гаптона намегиранд главное низ даъватса бизнеса як соли аввалаш наметавонӣ ки аю ягон чиз бихарӣ ягон чиз бихӯрӣ бизнеса як сол фақат вложит мекунӣ 4 танга кор кардӣ гуфти одамои вай ки дар сарот вложит мекунӣ илм мегирӣ бо зиёд кардан мегирӣ бостоста ягон курьер мегирӣ ки мисол сервистон нағз боша доставка доштагӣ бошен хулосаи гап бисёр вақте ки нав сар мекунен бисёр расходи калон накунен бизнесҳо ҳастанд ки яхелаш мешава яхелаш дар ҳақиқат намешава шумо ай таҷрибаи кам доштантон ҳама чия намедонен ман худам як қариб як 20 намуд бизнес кардагим қариб нашида иш нашидаям хелда вложени кам боша оқа намесӯзӣ и дарс мешава таҷриба мешава вложени калонда месӯзӣ дига ҳаёте дори бизнес кардан дига намехоҳӣ и якдуюмаш қарз нагирен сеюмаш қарз натиен чорум чӣ хеле гуфтем хай вложени калон накунен панҷум сдаватса накунен фақат боварӣ ба худтон боварӣ ба аллоҳ дуо кунен намозотона вақте ки мехонен дуо кунен и дар назари баъзеҳо и чизе нестае ки файзи баракат як чизе нестае ки вай биқапӣ бибиниша лекин вай чиз ҳаст як чизе ҳаста ки худованд баъзе одама метия баъзе одама наметия шумо кӯшиш кунен дуо кунен намоз хонен ҳалолхӯр бошен ина ай ҳама чиро гуфтем як чизи зарурия нагуфтем ай ҳама зарур и ҳалол хӯрданай фиреб накардан як шахсай он вақт шумода файзи баракат иншаллоҳ пайдо мешава мо ҳамин хел кӯшиш кардастем ҳамин хел рафтастем дига сервиси нағз доштагӣ бошен ҳама вақт кӯшиш кунен ки дар як чизе ки шумо мефурӯшен ё ки нияти фурӯхтан дорен як 20 кас 30 кас ҳамун чия мефурӯша аввал бирем боомӯзем ки чӣ надоранд ҳамун во авақта дар ҷои клиент ҳис кун рафта бибин ки чизи шумода маъқул нестай ай вай чӣ маъқул нестай ай чӣ маъқул нестай ҳамун ашибҳои ҳаёро омӯхта дахтон ҳамун чизҳоро пешниҳоди мардум кунен ки ҳама пеш шумо биёянд ин кори қина ина ки даъвата кадан дар кор нест барои бизнесмени хуб шидан хуб меҳнат мекунӣ хуб вложит мекунӣ бисёри бад гап задам узур фикр мекунем барои баъзеҳо дар корае дар соҳаи бизнес як чизи калимаи русиро мегӯм фразаи русия ки ами беҳад хубае ки если мы учимся на своих ошибках мақсад то что ошибка мекунем хуб ягон чи ёд мегирем почему мы боимся их совершать ами ба фирма беҳад хуб мешава ами дар бизнес ами калима қад истифода бурдан агар мо ошибкаи худмонда худмо чӣ бигӯм худмона ёд битем чӣ мешава одам нигоҳ кун одамо дар африка зиндагӣ карда дар ҳамун гармӣ мутобиқ шидагиянд одамо ҳастанд дар хуники россия мутобиқ шидагиянд одамизод вақте ки як бизнес ду бизнес се бизнес мекуна месӯзад бо мекуна бо месӯзад ку мутобиқ мешава яъне барои вай чизи оддӣ мешава бизнес карда сӯхтан ва дигар чиро часпидан и дарса бизнес ҳамихали лестница дора ба худаш определённый лестницаҳо ҳастае ки мегзарӣ баъд болода мебироӣ ана бизнес дар уҷа мебинӣ ами лестницаҳо яъне ки сӯхтана яъне ки иша кади нашид бо иша кади нашид иша карди нашид барои ҳеҷ вақт натарсем ки яке месӯзум барои ҳаме ки яке насӯзем па крупному ягон бизнесҳое ки майдатара вложени кам дора расходи кам дора ай ҳамин сар кунен бо ҳамин гапа гуфтам да барои чӣ метарсам барои ки накардиянд бизнес авое ки кардагиянд ҳамин любой бизнесмена пурс як 20 бизнес шай ки уже баъд муваффақ шидагиай беҳтарин мегзарем гуфти рӯзо перед последний савол да ки ду савол ай бораи беҳтарин меша аввал ба филм хуб меши Ибодулло Хабибулло штагай ба русия хвақ калимаи тоҷикиро рости мегем о чём вы мечтаете мечтаи ҳаёти худ короткая аст гуфти гапаҳо хай сараввал саломатии хонавода аҳли оила ам каврдон ки ҳама вақт хушбахт бошем дар лабо ҳама вақт табассум бошад ва орзуое ки мақсад ҳаст албо одам орзу дорад он чи ҳавас мегем ки мақсад ман лично орзу дорам ки иншоалло оянда чӣ хел ки ман факултати забони англисӣ тамом кардагиам ҳамин вазорати корҳои хориҷӣ дар мефарам бадром кор кардам мақсадам фали фоидам бу ба ягон
давлате ба он мардум бирасад. Беҳтарин. О чём вы мечтаете, ака? Назарҷон ростига мо плани бизнес. Блогер ҳастем. Дар вақти карантин мегуфтанд ки ягон видео кун, ака ҳабиб кам хитам дар Инстаграм монем. Баъд қати Музаффар айку барадати ҷи мегуфтем ки мо блогерам салом алейкум худаш 1 минут мешава. Ма агар омӯхтаем да блогерам дроз гап задан да мо агарам бигум видеот мумкин бигзара бурава. Яке мақсадҳои орзуҳои асосии ма ҳамия ки ай кӯдаки май ма мехоҳам ки хела имконияти зиёд дошта бошам барои як каса дастша гирифтан, барои як каса кӯмак кардан. ҳадяқал нафарое ки мисол ба синни соли зан гирифтан расидагиян, зан гирифтан наметавонам, ман мечтаб мекунам. Ман ёра вақт хеле пеш чашм мегзаронам ки чанд касоро зан додистам, чанд кӯдакоро дастша ҳалол кардистам. И яке орзуҳои асосии май ва ира барои ба ирзо расидан ма бояд хела меҳнат кунем, бояд командаи мо калон боша ва ин корое ки мо кардаистем дӯстои азиз мебинен фундаменти ҳамун орзуае. Иншалло ҳамин орзуи ма ки баъд путешествия бисёр шаҳрҳо, бисёр давлатҳое ки ман бояд рафта тамошо кунам. Беҳтарин. Худо хоҳад. Савол бо як бура ба ҳар мақсад ҳар шумо метавонед ҷавоб додан. Мақсад Ибодулло, ака Ибодулло, деньги делают вас счастливым или что такое для вас деньги? Сум хушбахтира меора? Бисёр одам мегӯянд ки сум боша ҳамаш мешава, хеле мегӯянд. Барои шумо сум барои шумо чие? Аммо шуморо хушбахт метавонад кардан? Ин савол да ҳар кас ҳар хел нигоҳ мекунам. Дар Инстаграм рӯз хондум як кас мега ки пул чӣ мегӯянд хушбахтӣ намеёра. Бояд амҷо баҳс бисёр шидагӣ. Смотря одам дар куҷо зиндагӣ мекунад. Дар давраи мисол пайғамбаромон буданд, саҳобаҳо буданд, потребности мардум уқадр зиёд набуд. Масалан свет чизо больницаҳо хеле чизо платни набуданд. Шояд буданд ки ман таърихшиносам нестам. Ба ҳар ҳол иқадр бисёри баъд суми зиёд лозим набуд. ҳозир чие? Бихоҳӣ ки фарзандат илми калон доштагӣ боша, мисол ягон дар оянда программисти зур шава ёки мисол ягон чемпиони ягон соҳаи варзиш шава, ту албатта пул дар кор ки ту фарзандта бари дар оҷо бимонӣ. Ва агар ту пул дошта бошӣ, фарзандти дар оҷо барава бухона, ягон хел диплом бигира, ягон хел олим шава, ягон чӣ шава, ту сабаб шид пулои ту ки бачаи ту соҳиби як илм шид. Ира мегӯянд хушбахтӣ. Мисол ту агар мехоҳӣ ки барои оилата як шароити хуб муҳайё кунӣ, ҳамиша рӯзое ки мисол зимистонае, мо дар Москваем, мехоҳӣ ки дар ягон однокомнатнаи клетаи ки як моҳ дар 20-25 ҳазор метӣ зиндагӣ мекунӣ, ҳамунда мехоҳӣ мисол кӯдакот зиндагӣ кунанд, ҳар моҳ пули квартира бутӣ ё пул дошта бошию як дукомнатаи намедонам секомнатаи бихарӣ, қати зану кӯдакот озод зиндагӣ бикунӣ. ай ҳамин ҷо фаҳмида мешавад ки агар пул доштан ҳарчанд хушбахтиам набоша, дар ҳамин шабу рӯз бепулӣ аниқ бадбахтие. беҳтарин суханҳоро кардан ака. хай фикри марам ки мақсад замона ҳамин чизро як хеле шидагие ки мақсад бепул мақсад ягон кару буд намешавад. мегӯянд мисол допустим барои ҳамин хета хушбахт ҳис кардан, мисол просто агар ягон каса мисол хирсанд мекунӣ, одам кайфият мебара, ҳаловат мебара ки мисол ягон каса хирсанд мекунад, ҳамин чизам мақсад фикр мекунем ки мисол лично ки нето нафаҳмам ҳамин ама чи сум рол бозӣ мекунад. мисол допустим ҳамун ягон одамам хайр карданӣ бошӣ, мисол мақсад мера бузург ягон чи мехарӣ сум қати мисол вай оила хирсанд шид, мисол тирам ҳаловат мебарӣ ва не ки на ҳама вақт сум на хушбахтӣ меора, на ёрдамат карда метавонам. мисол лично ҳаёти шахсии худам ки мисол шахсе ҳама наздиктарин мисол айда дошагем ягон ҳамин чи рол бозӣ кардан наметавонам. сум ҳамин чиз мақсад тамом. фикри ман мақсад охира ҳамеша мегӯям хоҳам ҷавоб батам. ба фикри ман сум хушбахтиро намеора. Мисал чӣ бигӯям, ба забони русӣ метавонам гуфта, деньги тебя не делают счастливым, они дают тебе возможность. Сум бояд дар сум кор кунад. Правильно? Сум бояд дар сум худаш кор кунад. ҳамон тада ба ҳамин ба филм саволои ман тамом шид. хуш омадем ки омадем. ба ҳамин хотир ба охир ягон сухан дошта бошем марҳамат ака. дар охири навор ба ҳамаи тамошобино, махсусан подписчикои шабакаи Добрый Таджик
бурдборӣ мехоҳам. Худованд ҳамешуморо ҳамеша нигаҳбон боша. Ягон суханои ноҷо гуфта бошем, ай ҳаматон узр мепурсам ва умедвор ҳастам ки ай суханои мо камака кам боша, ягон чиз бачаҳо гирифтанд. беҳтарин. ҳам хеле ташаккури зиёд ба ҳаматон ба ки мақсад вақти қимати хитонон дар ин дошта тамошо кардем. Гапи ноҷо зада бошем, хай бахшӣ мепурсем. Шумо дам раҳмат барои даъват кардагитон. Обод бошем. Бародарон азиз, ба ҳамин интервюи мо ба охир расид. Хай фикр мекунам ки иншоалло бисёр чизҳои полезин барои шумо буданд. хуб меша ба ҳамин шумо бинависед дар комментарие ки меҳмони дигари барномаро киро файрод кунем, гости дигаримона бигем мешава. Хай фикрҳоятонро дар комментарие ҳамчунин нависен. Ба ҳамин дар канал подписатсия кунен, обуна шавед, фикрҳоятонро нависен. Хай ису усун шакунен. Ба ҳамин тансиҳати хонавод бошем. Паноҳи худо.